ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Манижаи Сайдамир. созандагӣ ва ободкорӣ ва расидан ба ҳамаи орзу омилҳои нек аз сулҳу субот сарчашма мегирад. пас аз соҳиб истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон ва таъмини сулҳу субот бо таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат, тамоми соҳаҳои иқтисоди миллӣ ба пешрафт ноил гардида, маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ сол то сол афзоиш меёбад. шарҳи Мансури Ҷалол вобаста ба аҳамияти сулҳу субот дар таҳкими иқтисоди миллӣ ва зиндагии шоистаи мардум. яке аз заминаҳои асосие ки барои расидан ба ҳадафҳои муҳими стратегӣ ва баланд гардидани сатҳи иқтисодиёти мамлакат мусоидат менамояд, ин сулҳу суботи комил ва ваҳдати сартосарии кишвар маҳсуб меёбад, ки имрӯз Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати сулҳофару дорои фазои орому осоишта, комилҳуқуқ ва рӯ ба рушд муаррифӣ намуд. дар ин замина сиёсати хориҷии мамлакат густариш ёфта, робитаҳои сиёсиву иқтисодӣ бо давлатҳои тараққикардаи ҷаҳон барқарор гардиданд. сулҳ, сафо, оромӣ, осудагӣ ин неъмате аст ки ҳама чизи дигар баъд аз он муҳайё мешавад. агар чанде ки мо пешравиҳои бесобиқаи иқтисодӣ дошта бошем, агар чанде ки мо саноати пешрафта дошта бошем, аммо ваҳдати устувор набошад, ҳама ин чиз бақо надорад. дар баробари ин бозсохта ба истифода дода шудани роҳҳои автомобилгард, роҳи оҳан, канда шудани нақбҳои мошингузар, кишвари мо аз бумбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ ёфт. инчунин яке аз натиҷаҳои муҳими дигар сулҳу субот барои мардуми шарифи Тоҷикистон сохтан ва қобили истифода қарор додани нерӯгоҳҳо, иншооти саноативу кишоварзӣ мебошад, ки маҳз дар ин замина амнияти озуқавории мамлакат таъмин гардид. фазои сулҳомези кишвар имкон дод, ки ҳукумати мамлакат ба татбиқи як қатор стратегияу барномаҳои давлатӣ оғоз бахшида, амалишавии онҳо имрӯз сатҳу сифати зиндагии мардумро ба маротиб боло бурдаанд. сулҳ ин сархати ҳама пешравиҳо, сархати ҳама муваффақиятҳо, сархати ҳама бунёдкориҳову созандагиҳо мебошад. онҳо фаҳмиданд, онҳо дарк карданд, онҳо мебинанд ки мо сулҳхоҳем, мо созанда ҳастем, мо ваҳдат дорем ва дар асоси ана ҳамин дастовардҳо, ана ҳамин неъматҳо мо имрӯз ба пешрафтҳо ноил шудаем. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда низ барои пешрафти иқтисоди миллӣ ва таъмини шароити боз ҳам арзандаи мардум имкониятҳои бештар фароҳам оварад. ин ҳама дастовардҳо аз он шаҳодат медиҳад, ки оромию осоиштагӣ дар кишвар омили асосии рушду шукуфоӣ мебошад ва ҳар як нафар бояд ба қадри ин неъмати бебаҳо расида саҳми худро дар пешрафти кишвар гузорад. тарбияи ватандӯстӣ рукни асосии сиёсати давлат маҳсуб мегардад. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам овардани шароити хуби таҳсил, фаъолияти густурда дар тамоми соҳаҳо ва дастгирии комили давлату ҳукумат имкон медиҳад, ки ҷавонон роҳи дуруст ва ояндаи дурахшонеро барои худ интихоб намоянд. аҳлиддини Нуруллоҳ доир ба дастовардҳои ҷавонони кишвар дар замони соҳиб истиқлолӣ гузориш таҳия намудааст. ҷавонон такягоҳи воқеӣ, умед, ифтихори ҷомеа ва давлати Тоҷикистон ба шумор мераванд. маҳз ба ҳамин хотир аз оғози солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати муҳайё намудани шароити мусоиди зисту зиндагонӣ, илмомӯзӣ, ҷисману рӯҳан солим ба воя расидани ин қишри фаъоли ҷомеа тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ карда мешаванд. фаъолияти ҷавонон дар тамоми соҳаҳо аз ҷумла дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар рушди иқтисоди миллӣ имрӯз назаррас буда, онҳо бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ғояҳои созанда пешниҳод намуда, бо дастгирии роҳбарияти давлат онҳоро дар амал татбиқ намуда истоданд. ҷиҳати мутобиқ ба талаботи замон ба роҳ мондани таълим ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани насли ҷавону наврас дар мамлакат муосиртарин шароиту имконот фароҳам оварда шудааст. муассисаҳои нави таълимӣ аз қабили муассисаҳои таълимӣ типи нав, ки дар онҳо мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ дарсҳо ҷараён мегиранд, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуда дар онҳо омӯзгорони соҳибтаҷриба ҷалб гардиданд ва ин омил барои рушди зеҳнии ҷавонону наврасон
замина фароҳам овардааст. таъсиси квотаи президентӣ аз ҷумлаи иқдомҳои ояндабинонаи пешвои миллат ба ҳисоб меравад. аз соли 1997 то имрӯз аз 61 шаҳру ноҳияҳои мамлакат зиёда аз 27 000 ҷавонони фаъол тариқи квотаи президентӣ муассисаҳои олии касбии ҷумҳуриро хатм намуда дар соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа фаъолияти босамар доранд. дар баробари дигар ғамхориҳои сарвари давлат нисбат ба ҷавонону наврасон таъсиси стипендияи президентиро ёдовар шудан лозим аст ки натиҷаҳои назаррасро ба бор овардааст. имрӯз шумораи гирандагони стипендияи президентӣ ба зиёда аз 3000 нафар расидааст. бо мақсади дарёфти хонандагони фаъол ва ба хотири ҳавасмандии онҳо ин иқдом роҳандозӣ гардида дар натиҷа барои сазовор шудан ба унвони пурифтихори гирандаи стипендияи президентӣ дар байни хонандагони муассисаҳои таълимии мамлакат кӯшишу талошҳои ҷиддӣ ба мушоҳида мерасад. баргузор гардидани озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман, ин фуруғи маърифат, озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат ба рушди зеҳнии кӯдакону наврасон, ҷавонон ва дар маҷмӯъ аҳли ҷомеа инчунин омӯзиш ва гиромидошти арзишҳои миллию давлатӣ, тақвияти хештаншиносию худогоҳии миллӣ мусоидат карда аз иқдомҳои наҷибу дурбинонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирию ҳавасмандгардонии ҷавонону наврасон мебошад. зери сиёсати маорифпарваронаи асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо ҷавонони лаёқатманд имконият доранд дар зиёда аз 42 кишвари дунё таҳсили худро идома диҳанд. аз ҷумла зери сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон ки бо ташаббуси бевоситаи президенти муҳтарамон таъсис дода шудааст, имрӯзҳо дар зиёда аз 41 давлати дунё шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. зиёда аз 100 нафар дар худи амрико ва зиёда аз 500 нафари дигар дар кишварҳои аврупоӣ, инчунин дар Британияи Кабир, Канада, Сингапур ва дигар кишварҳое ки низоми маорифшон пешрафта ҳаст ва имрӯз кадрҳои ин хатмкардаи ин кишварҳо имкон доранд дар ҳама ташкилотҳои байналмилалӣ кору фаъолият намоянд. бо дастури бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шахсони лаёқатманд, хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ, инчунин муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ идома дар зинаи магистратура, дар зинаи аспирантура, доктор PhD ва дигар зинаҳои таҳсилот фаро гирифта шуда истоданд. бояд таъкид намоем ки зери сиёсати хориҷии роҳбари давлат имрӯзҳо зиёда аз 41 000 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлатҳои пешрафтаи дунё таҳсили худро идома дода истоданд ва имкон дорад ин хатмкунандаҳои муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишварҳои хориҷа саҳми худро дар рушди иқтисодиёти миллӣ гузоранд. варзишгарони мамлакат шуруъ аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ таҳти ғамхорию дастгириҳои пешвои муаззами миллат қарор доранд. ҳамин аст ки онҳо дар бонуфузтарин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ аз ҷумла бозиҳои олимпӣ иштирок карда бо ғолибияти худ парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро борҳо баланд бардоштанд ва ба ифтихори пирӯзии онҳо суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ садо додааст. соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар заминаи таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат рӯз аз рӯз бештар рушд намуда, варзишгарони тоҷик дар ин замина бо истифода аз имкониятҳои муосири барояшон муҳайё шуда ба дастовардҳои бузургу беназир ноил гардида истоданд. ҳукумати мамлакат ташаббусу пешниҳодҳои созандаи ҷавононро ҳамеша дастгирӣ намуда барои амалӣ гардидани онҳо имконият фароҳам меорад. аз ин рӯ насли ҷавонро зарур аст ки ҷавобан ба ин ғамхориҳо тамоми саъю талоши хешро ба донишандӯзӣ, интихоби касбу ҳунарҳои муосир, ободию пешрафти сарзамини аҷдодӣ, ҳимояи ватан, рушди илму техника ва бунёдкорӣ равона созанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баромадҳои худ таъкид намуданд ки насли замони истиқлол
аз наслҳои пешина бо савияи илму дониш, маърифату ҷаҳонбинӣ, сатҳи тафаккур ва одобу ахлоқ фарқи куллӣ доранд ки ин ҳама боиси ифтихор мебошад. ин нукта шаҳодати боварии сарвари давлат ба нерӯу тавоноии ҷавонон мебошад. имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи олимони ҷавон низ дар мамлакат зиёд шуда истодааст. ҷавонон бо корҳои илмии тадқиқотӣ ҷалб гардида пешниҳодҳои судманду самаровари илмӣ доранд ва марҳила ба марҳила онҳоро татбиқ намуда истоданд. иштироки фаъоли ҷавонон дар пешбурди ҳаёти ҷамъиятӣ имрӯз баръало мушоҳида мешавад. ин қишри созандаву бунёдкор бо ифтихор аз гузаштаи шарафманди хеш ва гиромидошти арзишҳои деринаи ниёгон ба давлату миллат содиқ мебошанд. ҳимояи марзу бӯи ватанро қарзи фарзандии хеш дониста илмҳои замонро дар сатҳи баланд меомӯзанд ва пайрави воқеии пешвои миллат будани худро собит намуда истоданд. ҷавонони тоҷик ҳамчун ояндаи давлату миллат, қувваи пешбарандаи ҷомеа ва захираи стратегии давлату ҳукумати мамлакат дорои ҳисси баланди миллӣ ва эҳсоси гарми ватандӯстию ватанпарварӣ мебошанд ва дар оянда низ ба ватану миллати худ содиқ мемонанд. саҳми занону духтарон дар рушди соҳаҳои илму маориф, фарҳанг, тандурустӣ ва дигар самтҳои ҳаёти иҷтимоиву иқтисодии кишвар то рафт афзун шуда истодааст. воқеан зан модар таҷассумгари симои маънавию ахлоқии ҳар як миллату давлат ва ҷомеаи мутамаддин буда, сатҳи хираду маърифат, дониш, камолоту пешрафт, гузашта, имрӯз ва ояндаи ҷомеаро инъикос менамояд ва бо иродаи қавӣ дар таълиму тарбия ва амнияту оромии мамлакат саҳм мегузорад. шарҳи бештар дар гузориши Зайнулобидин Саломиддин. имрӯзҳо пешрафти дилхоҳ соҳаро бе иштироки занону бонувон тасаввур кардан ғайриимкон аст. бо дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон занону духтарон дар ҷомеа мақоми хоса пайдо карданд ва дар тамоми соҳаҳо кору фаъолияти назаррас менамоянд. боиси ифтихор аст ки имрӯз меҳнати занону духтарон қадр карда мешаваду қобилияту истеъдод ва садоқату ҷасорати ҳар яки онҳо ба инобат гирифта мешавад. ин аст ки дар ҳама соҳаҳои ҳаёти ҷомеа иштироки фаъолонаи занону духтарон зиёд ба мушоҳида мерасад. занон ки табақаи тарбиятгари ҷомеа ба ҳисоб мераванд, нақши онҳо дар таҳкими сулҳу субот, муқовимат бо терроризму ифротгароӣ ва рушду тараққиёти мамлакат хеле муҳим арзёбӣ мегардад, чунки дар шароити пуртазоди авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ сулҳу субот ва амнияту оромӣ аз арзишмандтарин дастовардҳои истиқлоли давлатӣ маҳсуб мешаванд. бо ташаббус, ибтикорот ва иқдоми бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шурӯъ аз солҳои нахустини соҳиби истиқлолӣ мақому манзилати занону бонувон ба маротиб баланд бардошта шуд ва ин иқдомоти бевоситаи пешвои муаззами миллат ҳар як зан ва бонуи тоҷикро даҳчанд вазифадор менамояд ки дар таълиму тарбияи насли наврас тамоми кӯшишу ғайрат ва тамоми ҷасорату матонати худро равона созад. дар ин замина ҳар як зану модари тоҷик вақте ки фарзанд, вақте ки ҷавонони имрӯзаро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия менамояд, ин насли наврас, ин насли худогоҳу хештаншиносу ватандӯсту меҳанпараст метавонад баҳри беҳбуд бахшидани ояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳм гузоштан дар ҳифзи марзу буми ватан тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ диҳад. ҳукумати мамлакат доимо ба масъалаи беҳбудии вазъи занону бонувон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда, ташаббусҳои созандаашро пайваста дастгирӣ менамояд ва барои амалӣ гардидани иқдомҳои неку наҷиби онҳо заминаву имкониятҳои мусоид фароҳам меорад. дар замони соҳибистиқлолӣ вобаста ба занон беш аз 60 санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул карда шуд ки амалисозии онҳо боиси ба маротиб беҳтар гардидани вазъи иҷтимоии занону духтарон гардид. аз ҷумла аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ки дар он то ба 30% расонидани шумораи хизматчиёни давлатӣ ва ба 25% расонидани кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони болаёқат пешбинӣ гардидааст, идома дорад. нақш ва мақому манзилати зан дар ҷомеаи мо имрӯз бениҳоят муҳим мебошад. бе иштироки фаъолонаи занон бидуни фикру ақида ва пешниҳодҳои онҳо ҳаллу фасли мушкилоти иҷтимоии сиёсӣ ғайриимкон мебошад. занон ҳамчун қувваи бузург дар маркази ҳар гуна тағйироту таҳаввулот
ва падидаҳои ҷамъиятӣ қарор дошта дар дигаргуниҳои ҷомеа нақши хеле муҳим доранд. имрӯзҳо занон бо дарки амиқи дастгириҳои давлату ҳукумат дар амалӣ гаштани сиёсати иҷтимоии давлат бо қаноатмандӣ, азму иродаи қавӣ ва завқи баланд дар тамоми соҳаҳои муҳими ҷамъият кору фаъолият намуда истоданд, ки ин аз пешрафти воқеии ҷомеа, роҳи рушду собот ва ояндаи миллат дарак медиҳад. имрӯз зери дастгириҳои давлату ҳукумат ва сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат дар якҷоягӣ дар тарбия намудани фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва дар замири онҳо ҷой намудани дӯстию рафоқат камари ҳимат бандем. имрӯзҳо зани тоҷик дар баробари ин ки сиёсатмадор, омӯзгору табиб, муҳандис, энергетик ва варзишгаранд, ҳамчун олиму ихтирокор, ҳунарманду эҷодкор, хоҷагидору соҳибкор ва муҳофизи ватан фаъолият дорад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доимо дар баромадҳои хеш таъкид менамоянд, ки ҷавонон қувваи бузург ва ояндаи миллатанд. аз ин хотир модаронро, ки муҷассамаи гӯёи зиндагӣ ва раҳнамову раҳкушои фарзандон мебошанд, зарур аст, ки ҷавононро дар рӯҳияи ватандӯстиву эҳтиром ба арзишҳои миллӣ тарбия намоянду бо ин васила онҳоро аз зуҳуроти номатлуби аср, терроризму ифротгароӣ дар канор гиранд ва дар таъмини сулҳу субот ва ҳимояи манфиатҳои миллию давлатӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. ватанро сидқан ва самимона дӯст доштан, ба он ифтихор кардан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадри истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ расидан, шукронаи соҳибистиқлоливу соҳибдавлатӣ ва эҳтироми падару модарро ба ҷо овардан аз ҷумлаи арзишҳое мебошад, ки ҳар кадоми мо бояд ин арзишҳоро дастури зиндагии ҳаррӯзаи худ қарор диҳем. ғамхорӣ ба зан модар ин ғамхорӣ ба ояндаи миллат мебошад. ояндаи дурахшон ва ҳастии ҳама давлату халқият аз занону духтарони соҳибмаърифат вобаста мебошад, зеро модарон насли ояндасозро тарбия мекунанду бо ифтихори баланд онҳоро ба камол мерасонанд, то дар оянда аз худ ҳиссае ба ҷомеа расонида тавонанд. дар заминаи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи дӯстӣ, таъмиру навсозӣ ва бунёди зиёда аз 180 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шудааст. танҳо дар соҳаи маориф ҷиҳати бартараф намудани норасоӣ ҷойи нишаст 59 синфхонаи иловагӣ бунёд карда шуда, боз дар ин самт корҳо идома дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Исмоил Соҳибназарён ва Мусои Нурмуҳаммад. дар ноҳияи дӯстӣ корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ идома дошта, марҳила ба марҳила мавриди истифодаву баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. мутобиқи нақшаи корҳои созандагӣ дар баробари дигар самту соҳаҳо ба соҳаи маориф низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, то ин муддат аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 59 синфхонаи иловагӣ бо фарогирии 1416 хонанда дар ду баст сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. ба гуфтаи масъулин сол аз сол бо зиёд гардидани теъдоди хонандагон мушкилоти ҷойи нишаст пеш меояд ва баҳри фароҳамсозии шароити муносиби таълим дар баробари дастгириҳои давлатӣ ҳамчунин кумитаи падару модарон ва соҳибкорону дигар нафарони ватандӯсту ободгар дар бунёди бинову синфхонаҳои иловагӣ саҳми арзанда мегузоранд. айни замон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 15 1886 нафар хонандагон ба таълим фаро гирифта шудаанд. дар муассиса бо сабаби зиёд шудани теъдоди хонандагон, яъне мушкилот, яъне норасоии ҷойи нишасти хонандагон ба миён омадааст. мо тасмим гирифтем ки бо дастгирии бевоситаи падару модарон дар назди ҳамин муассиса як сохтмони 10 синфхонаи иловагиро ташкил кунем. сохтмони муассисаро ба анҷом расонда ба истифода додан мо 270 нафар хонанда дар як баст таъмин мегарданд бо ҷойи нишаст. طبق اطلاع مسئولین جهت استقبال شایسته از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با نظرداشت طلبات زمان و تطبیق برنامه‌های دولتی که فراگیری همه ساحه‌های خواجگی خلق می‌باشند در ناحیه دوستی تعمیر و از نوسازی و بنیاد 181 انشاءات به نقشه گرفته شده است. بینای نوی شعبه معارف از زمره انشاءات جشنی به حساب رفته، کارهای اساسی ساختمانی در آن به انجام رسانیده شده. امروزها در آن آخرین کارهای پردازگری ادامه دارد. بینای نوی شعبه معارف در ناحیه دوستی از 3 آشیانه عبارت بوده، دارای 10 حجره کاری، مجلسگاه برای 100 جای نشست و دیگر امکانات ضروری کاری می باشد.
مورد استفاده قرار گرفتن بینای نوی شعبه معارف با فراهمسازی شرایط مساعد کاری امکان می‌دهد که کارمندان ساحه فعالیت خود را در فضای مناسب پیش برده در سمت باز هم بلند برداشتن صفت تحصیلات و تعلیم و تربیت نسل نورس سهم مناسب گذارند. موافق اطلاع مسئولین در سال خونش 2024-2025 در مؤسسه های تعلیمی ناحیه دوستی 31224 نفر خواننده به تحصیل فرا گرفته شده. جهت ثمره بخش جریان گرفتن روند درس آموزی نسل نورس شرایط مساعد فراهم آورده شده است. طبق اطلاع مسئولین بخش معماری و شهرسازی در ادامه کارهای سازندگی در جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه دوستی کارهای ساختمانی در همه سمت و ساحه‌ها ادامه داشته مرحله به مرحله شرایط کار و خدمت رسانی و روزگار ساکنان بهتر و به طلبات زمان جوابگو گردانیده می شود. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه دوستی، اخبار. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر استرافشان 990 انشاءات گوناگونی نوسازی و بنیاد و مورد بهره برداری قرار داده می شود. گزارش مضبوط بابازاده و عمرجان یوسفوف از شهر استرافشان. جهت استقبال جشن مکرم و فرخنده 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر استرافشان 990 انشاءات سطحی گوناگون بنیاد و تعمیر و ترمیم کلی گردانده می شود. خرسندی آور است که طبق معلومات اعضای کمیته تدارکات جشن تا امروز 584 انشاءات اقتصادی اجتماعی بنیاد و یا تعمیر و ترمیم کلی گردیده مورد استفاده قرار گرفته. با این وسیله صدها نفر اشخاص بیشغل با کار دائمی و معاش ارزنده تامین کرده شدند. طبق نقشه چاره‌بینی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر استرافشان و با خرج مبلغ‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سو، بودجه محلی، سهم صاحبکاران باننگ و ناموز و دستگیری خیراندیشی ساکنان شهر دهات دوام 5 سال سازندگی آبادانه بخشیده به 35 سالگی استقبال سزاوار از جشن فرخنده بزرگ استقلالیت دولتی از جمله 48 کارخانه و کارگاه‌های سمت صنایع، 45 بینای بیمارخانه، مرکزهای سلامتی و بنگاه‌های سالمگردانی، 78 مکتب میانه، صنفخانه‌های علاوگی و بینای لیسه گیمنازیاها، 39 انشاءات ورزشی، ورزشگاه‌ها و جایهای مشق و تمرین نورسان و جوانان، 7 انشاءات استراحتی و فراغتی، 82 مرکز سودا و خدمت رسانی، همچنین ده‌ها انشاءات سیاحی و مهمانخانه‌ها بنیاد و مورد بهره برداری قرار داده می‌شوند. در این برابر شغل‌پوش و منفعل‌کنی راه‌های کلان نقلیات‌گرد حدود شهر، 22 کمیته محله و 10 جماعت دهات، بنیاد پل‌های ماشین‌گذر، بناهای سیرآشانه بلندآشانه استقامتی، معموری و 488 انشاءات دیگر اساسی و یاری‌رسان به نقشه چاره‌بینی وارد کرده شده است. امروز در دایره آمادگی‌ها جهت استقبال جشن مکرم 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با اشتراک نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان، سردار گروه کاری جمهوریوی عاید به بنیاد انشاءات جشن در کمیته محلی ظفر بنای زیبای بر هوای سه آشانه مرکز خدمت رسانی مورد استفاده قرار گرفت. در آشانه یکم مغازه ماه‌های طلبات هر روزه ساکنان، در آشانه دوم نقطه خدمت رسانی بانکی و در آشانه سوم کارگاه دوزندگی به فعالیت شروع کرده. با این وسیله 3 نفر جوانان بیشغل با کار دائمی فرا گرفته شدند. استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان امکان فراهم آورد که در تمام گوشه و کنار استرافشان باستانی ساخته به استفاده دادن مرکزهای خدمت رسانی لوجستیکی، مکتب و صنفخانه‌های علاوگی، بیمارخانه و مرکزهای سلامتی، کارخانه و کارگاه‌های محصولاتشان واردات و وصل کننده و به صادرات نگرانده شده، نقطه‌های خدمت رسانی معیشی و تکنیکی، بناهای بلندآشانه استقامتی و غیره جریان تازه کسب نماید. ذکر به مورد است که سال از سال تعداد اهالی در شهر استرافشان رو به افزایش داشته، طلبات به خانه‌های استقامتی به مراتب زیاد گردیده است. از این لحاظ ضرورت وسعت دادن تدبیرهای سازندگی جهت فراهم آوردن شرایط ارزنده زندگی به ساکنان به میان آمده است. طبق اطلاع مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی در شهر استرافشان تا سال 2026 بیش از 30 عدد بناهای 12 14 16 و 26 آشانه به طلبات زمان معاصر جوابگو مورد بهره برداری قرار داده می شود. ساختمان بناهای سیرآشانه با کمک دستگیری‌های بی‌واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان و صاحبکاران محلی امروز دستگیری همه‌جانبه پیدا کرده در سمت رشد و ترقی دادن کشور صاحب استقلالمان عامل مهم ارزیابی می‌گردد. تاکید به مورد است که برابر بنیاد و سازندگی‌ها و رشد نمو پیدا نمودن اقتصادیات شهر و دهات استرافشان ساکنان صاحب جای کار دائمی و موسمی گردیده
گردیده نوابسته از سردی هوای زمستان با 3 محل خوراک گرم و سر و لباس موسمی و همچنین جای خواب تامین هستند. همزمان در زیر بنا توقفگاه برای نقلیات سبکرو و میدانچه برای بازی کودکان به نقشه گرفته شده است. مزبوط بابازاده، فردوس عمرов، عمرجان یوسفов، شهر استراوشن، اخبار. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر، سلامت و سربلند باشید. با دیگرگونشوی‌های ادانه منزلتان آماده شوید. امپرا هوم و عجم مبل برای همه آن مال‌هایی که بهر راحت شماست، ظرف‌های رنگارنگ، موادهای گوناگونی رخت خواب، مبل و قندیل و دکور